салом тамошобинони телевизиони Баҳористон. чун ҳар вақта дар ин вақту соат манзури шумост намоиши навбатӣ аз сомонаи телевизиони Баҳористон. бинандагони азиз, чун ҳамешагӣ мо дар ин барнома ба дархосту саволҳои шумо ҷавоб гуфта аз навигариҳои шабакаву сомона ба шумо маълумот медиҳем. ҳафтаи гузашта ба почтаи электронии мо якчанд мактуб ирсол шуд ки як қисми онҳо ҷавоб ба муаммои барномаи полизии сеҳрнок ва расмҳои равонкарда бо озмуни расомон таҳти унвони мо кӯдакони хушбахтем буданд. ҷавобҳои шуморо мо ба масъулини барномаи полизии сеҳрнок ҳатман мерасонем. ёдрас мешавем ки ҳафтаи гузашта 24 май беҳтарин расмҳое ки ба унвони озмуни расомони наврас ирсол шуда буданд интихоб гардиданд. ғолибони ин озмун дар арафаи рӯзи байналмилалии кӯдакон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва диплому ифтихорномаҳо сарфароз гардонида мешаванд. ҳоло бошад ба сомона ворид шуда мактуби аввалро мехонем. салом ба аҳли эҷоди шабакаи Баҳористон. ман Манзураи Аҳмад, модари 3 фарзанд ҳастам. мо оилавӣ барномаи шуморо тамошо мекунем. ба наздики 1 июн рӯзи кӯдакон аст ва мехостам донам ки шабакаи Баҳористон ки шабакаи кӯдакону наврасон аст дар ин рӯз кадом намоишҳоро пешкаши мо мегардонад. ба маълумоти тамошобинони телевизиони Баҳористон мерасонем ки шабакаи мо тасмим дорад то дар 1 июн рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон барномаи консертии идонаро бо иштироки кӯдакону наврасон таҳия намояд. ҳамзамон намоиши калонҳаҷм таҳти унвони мо кӯдакони хушбахтем низ пешниҳоди тамошобинон мегардад. намоишҳои ифтихор, ангубин ва полизии сеҳрнок низ барномаҳои идона хоҳанд буд. чуноне ки қайд кардем, дар арафаи ин ҷашн озмуни расомони наврас ҷамъбаст мегардад. дар рӯзи кӯдакон ин намоишро низ аз шабакаи мо тамошо карда метавонед. дар баробари ин шумо метавонед тӯли рӯз лавҳаҳо ва гузаришҳое ки бо иштироки кӯдакон сабт гардидаанд тамошо кунед. бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. ҳоло бошад ба маълумоти иштирокчиён ва мухлисони барномаи бозёфт мерасонем ки даври аввали озмун ҷамъбаст гардид. озмуни телевизионии бозёфт ба хотири дарёфт ва муаррифии ихтироъкорони навовар ва наврас омода мешавад. чуноне ки дар барномаҳои гузашта маълумот дода будем, даври аввал дар 4 минтақаи кишварамон бохтару кулоб ва хуҷанду хоруғ гузаронида шуд. дар шаҳри душанбе низ даври аввал бо муваффақият анҷом ёфт. дар даври аввал зиёда аз 200 лоиҳа пешниҳод гардид ки аз миёни онҳо 150 ихтироъ ба даври дуюм роҳ дода шуд. бояд гуфт лоиҳаи беҳтарин барои дарёфти ҳуқуқи муаллифӣ ба маркази миллии патенту иттилоот роҳхат дода мешавад. инчунин ба ғолибон диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида хоҳад шуд. акнун ба мухлисони шоу барномаи озмунии Парвин гуфтанем ки дирӯз намоиши 4 даври дуюми ин барнома манзури тамошобинон гардид. дар ин давр низ 6 иштирокчӣ дар 3 жанр ҳунари худро нишон доданд. дар жанри вокал Қурбонали Расулов бо Саидаи Абдураҳмон, дар маҳорати навозандагӣ Муҳтадо Раҷабзода бо Ҷонибек Бегмуродзода ва дар ҳунари рақс Шабнам Аслонова бо Фотима Мардоншоева рақобат карданд ки аз миёни онҳо Қурбонали Расулов, Ҷонибек Бегмуродзода ва Шабнам Аслонова ба даври дигар гузаштанд. ҳоло бошад мактуби охиринро мехонем ки аз номи Фарҳод Усмонов ба мо ирсол шудааст. салом ба кормандони шабакаи Баҳористон. ман Фарҳод Усмонов ҳастам аз шаҳри Норак. барномаҳои шабакаи шуморо тамошо мекунам. ҳамчунин аз сомонаи шабака низ истифода мебарам. шабакаи Баҳористон барномаҳои зиёд дорад, вале чаро дар гӯшаи шумо кадом барномаҳоро тамошо мекунед? танҳо 9 тои он дар рӯйхат ворид шудаанд. тамошобинони азиз, он барномаҳову намоишҳое ки дар рӯйхат ҷой шудаанд сертамошобинтарин барномаҳои шабакаи мо ба ҳисоб мераванд. агар шумо боз ягон намоиши шабакаро дар ин рӯйхат дидан мехоҳед, пас метавонед онро пешниҳод намоед. акнун биёед ба шумораи овозҳо назар мекунем. ин ҳафта шоу барномаи озмунии Парвин бо гирифтани 649 овоз дар ҷои аввал меистад. дар ҷои дуюм барномаи бо ҳам меёбем бо 214 овоз ва барномаи 1 соат бо 147 овоз дар ҷои сеюм қарор дорад. шумо низ метавонед ба сомонаи мо ворид шуда ба барномаи дӯстдоштаатон овоз диҳед. дар охири барнома гуфтанем ки ҳама он намоишҳое ки шумо имкон надоштед тариқи эфир бубинед ва ё дубора хоҳиши тамошо кардани ин ва ё он намоишро доред, пас ба сомонаи мо cw.tvb.tj ворид шуда тамошо кунед. ва агар шумо ягон савол, дархост
ва ё пешниҳоде доред, метавонед тариқи почтаи электронии мо нома sanjobak@tv.tj ба мо ирсол намоед. хайр, то намоишҳои оянда.